тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз ма чӣ омадагим, магазини релакс омадагим. Барвақтарака свето омадаги нестам. иҷада 8 ба фикрам свет меоя, ҳамаи бозорда ҳама ҷушта. ҳозир бинед, фонарикати видеока нестам. ина анаи набори сатилчо барои мисол мусор гирифтан. дидед чӣ хушрӯ 300 сомон буда ин ами набор. стилои фасон катикадагиай. ама баъд ҳастанай хеле набор. миёра метавонед ки комплект карда гиред. инаиш 220 сомон. дидед ёршик дора. барои инай дозатор дора, барои фери гирифтан, барои зубнои паста ва бо сатилчаи майдача дора. хоҳед ами наборша мегиред 220 сомон да. хоҳед агар сатилчаи яхела аз ин набор мегирем. ина марҳамат сафедш ҳастай аз ин наборако. баъд сиёҳуш ҳастай. ёдовар мешавам ин видео аз корвонай, аз бозори корвон, тарафи тилобозор. ами тилобозор худаш дуюм ошёнаш ами магазини релакс ҳамҷода қарор дора. беҳад калонай. ина бинед, ҳозир свет нест, камакак торикай. ҳама чӣ дора. ҳозир ман имрӯз мехоҳам чанд абзор кунам, барое ки паго санитарни рӯзай бозор маҳкамай рӯзои ҷумъа ва имрӯз чандта видео мекунам айҷа. баъд якта шумода пешниҳод мекунам. подносо ҳастай. нархошон нест. ҳаминаш бизеб ки на ҳамаш нархошон ҳаст. набинед, инаи подносо 90 сомон калонаш будай, майдош 80 сомон. нами фасонора инаиҷа бинед. ба фикр меояд чоркунҷаш 80 аю, дигариш 90 сомон. ҳозир мегзарем бо чӣ ҳаст. чизи хушрӯ, чизе ки мисол на ҳар ҷода пайдо метавонед ёфта. аз амиҷа ба навор мегирам, пешниҳоди шумо мекунам. ана нархи утико. утикои евролюкс ҳастай 310 сомон. баъд бо ҳаст утикои 180 сомона. инчунин утикои зилан 110 сомона. 175 320 сомон будай. баъд бинед 700 сомон. ютюк 700 сомон. фирмаи тифал. ина евролюкса бинед. ина ин хушрӯан 320 сомонаи. тамошобинони азиз, ҳозир бошад аз магазини релакс ма барои шумо вая нишон метиҳам. утикора нишон метиҳам. нархошона ҳама намудо фирмаҳо ҳастай. ина бинед, фирмаи евролюкс 310 сомон. 310 сомона на ин намудо ҳаст бо 180 сомона. инчунин ҳаст зилан 110 сомона. 320 сомон евролюкс бо дигар хелеш. ина миноям ҳамаш 310 сомонае. бинед, вазбинай калонай. ина бо ҳаст 990 сомона. фирмаи тифал. дидед, анаи фирма ҳелей 270 сомон. агар хато хонда бошам бахшиш. инчунин ҳаст тифали 800 сомона. фирмаи тифал утюкаш 800 сомон. 175 сомон. анаи фирма. инаё 180 сомон. вазбинаи оҳанӣ. беҳад вазбини хушрӯ 180 сомон нархаш. ана инамучам ҳастай. иш 160 сомон. ишам вазбинай дӯстони азиз. ами оҳаношон ваяй вазнинай 170 сомона ҳаст. бо анаи ҳастай. ям ба фикрам ами 180 сомай. нархаш навистагӣ нест. анаи моделҳои нав иҷада ҳаст бо 200 сомона, 230 сомона, 220 сомона.
ина урвига аста 240 сомон, 230 сомон. хулос ки ҳама намуд нарх ҳаста, ҳама намуда ёфта метавонед. ҳозир бо дигар чизоша ма ба навор мегирам, пешниҳоди шумо мегардонам то охира тамошо кунед. шабинони азиз, ана ин намуд ваё ҳаст барои шакаргирӣ. вазочко 10 сомонӣ барои туҳфа бурданам хушрӯакай. ина бинед 10 сомон. со кӯдако бисёр нағз мебинанд, ягон дераждени мекунанд дугонаошон. ина марҳамат, манам ино 10 сомон, 20 сомон. ина инакош хушрӯбо, инош бо 20 сомонӣ. ана ин набори шакаргирака бинед чӣ қадar хушрӯ калон ай. 20 сомон. инаш 35 сомон. ишам формаш аҷоиб хушрӯ ё калонан. агон хе пичон рамони хушрӯ меиста. ана ин формашам хушрӯ иш бо 45 сомон будай. ина и тарафш бошад 35 сомонӣ. инаш 30 сомон. ҷада инчунин ҳаст. ҳанамин намуд тарелкаи шишагӣ 30 сомон. инаи чорташ 30 сомон. рибницаи майда 26 сомон. намехе салаткнак ё ин ки барои дар духовка агончи пухтан. ҳамин намуд косача шишагӣ. барои шакар гирифтан анаиёям хушрӯай 12 сомон, 10 сомон нархошон. бисёрам удобниай. кӯдакодам мисол ҳами калондам аз анамин намуд шакаргирак истифода бурдан. шишагиай исм мегзарем, мебинем бо чӣ ҳаст дар иҷа. анаи намуд вазочко 35 сомон. вазочка не ҳами мевагирак. анаи намудаш 18 сомон, 30 сомон. анаи тарелкаош 13 сомон. хеле якта дора. бисёрш нархш нест. 20 сомон. анаи намуда бинед. мисол дона гирифтанда хушрӯи 4 та ҷо дора. ё ин ки ягон салат мекунед, ягон чӣ мекунед. шишагӣ ам хе калони хушрӯ 20 сомонӣ нархш. анаи сафедшам ҳастай. инчунин ҳаст аз анамин намудо барои дона гирифтан. иноям нархошон ҳамихе 20 сомон, 25 сомон, 26 сомон. ана инош бошад 25 сомон будай. тарелкаи калон, табақи калон. инам барои мева гирифтан созай 25 сомон. бо 20 сомонаш аст. 34 сомонаш бо тамоман калони хушрӯ барои мева гирифтан.